Салом, дарсҳои забони тоҷикӣ дар канали Universe. Дарси панҷум. Дар дарси панҷум мо бо ҳамроҳи шумо яке аз ҳиссаҳои нутқ ки сифат мебошад мегузарем. Сифат ҳиссаи нутқ буда аломати ашёро мефаҳмонад ва ба саволҳои чӣ хел, чӣ гуна ҷавоб мешавад. Масалан, алафи сабз. Чӣ гуна алаф? Алафи сабз. Пахтаи сафед. Чӣ гуна пахта? Пахтаи сафед. Хонаи васеъ. Чӣ гуна ё чӣ хел хона? Хонаи васеъ. Шахси бузург. Дар ин ҷо мо метавонем ҳам саволи чӣ хел ва ҳам саволи чӣ гунаро истифода барем ва ғайраҳо. Сифат бошад аз ҷиҳати ифодаи ҳолату чӣ гунагии исм ба ду гурӯҳ ҷудо мешавад, яъне аз ҷиҳати сохташ. Аслӣ ва нисбӣ. Якум. Сифатҳои аслӣ хусусияти ашёиро мефаҳмонанд. Калон, зард, хунук, тар, равшан, тира ва ба монанди инҳо. Яъне ки ҳатман дар ёд гиред ки хусусияти ашё яъне ҳамон ашё яъне чиз чӣ гуна мебошад, дар кадом ҳолат. Сифатҳои нисбӣ бошанд ба чӣ нисбат доштан ё аз чӣ сохта шудани ашёро мефаҳмонанд. Масалан, пахтагӣ, сангӣ, обӣ, хокӣ. Дараҷаҳои сифат. Дараҷаҳои сифат ин яке аз қисмҳои асосии сифат мебошад ки мо онро дар забони тоҷикӣ ҳамавақт ва бисёр истифода мебарем. Афзалияту афзунии касе бар касе ва ё чизе бар чизе дар қиёс маълум мешавад. Василаи муқоисавӣ дар ин хусус пасвандҳои тар ва тарин мебошанд. Мисол азиз, азизтар, азизтарин. Ва дар ин ҷо бошад агар дубайтие оварда шудааст. Писандидатар кас чу фарзанд нест, чу пайванди фарзанд пайванд нест. Дар ин ҷо мо мебинем ки сифат дар дараҷаи муқоисавӣ яъне қиёсӣ калимаи писандидатар истифода шудааст. Ва дар ин ҷо мо мегузарем бар хулоса. Яъне ки дар ёд гиред сифат ба саволҳои чӣ хел ва чӣ гуна ҷавоб мешавад. Яъне дигар саволҳое ҳастанд ки ба сифат ҷавоб мешаванд, вале аз саволҳое ки бисёр дар забони тоҷикӣ ба сифат истифода бурда мешавад, яъне ки сифатро муайян менамояд, инчунин саволҳо ҳастанд. Ва сифат дараҷаи оддӣ, дараҷаи муқоисавӣ ва дараҷаи олӣ дорад. Дар забони тоҷикӣ боз калимаҳои аз ҳама ниҳоят сабсафед, сибсиёҳ ба монанди инҳо метавонанд мафҳуми дараҷаи олии сифатро баён намоянд. Яъне калимаҳои сабсафед ва сибсиёҳ ки дар забони тоҷикӣ низ зиёд истифода мегарданд. Дар ин ҷо мо мегузарем ба вазифаи хонагӣ. Вазифаи хонагӣ хело ҳам оддӣ аст ва шуморо мебояд ки ба ҷои нуқтаҳо сифатҳои муайянро гузоред. Яъне ки сифатҳое ки ба ин исмҳо яъне ки дуруст мегиранд. Дар ҳамин ҷо дарси мо ба охир мерасад. То дарсҳои оянда.